Ассалому алайкум шербачо. Ина як видеои дигар хостем кунем, саволота ҷавоб диҳем. Саволот бисёр шидан. Якум ин ки бахшишай ҳаматон ки зангода ҷавоб дода наметонум, барои чӣ ки мо бисёр вақт кор мекунем. Вақтое ки шумо занг мезанед, мо ё ховем ё кор даем, барои чӣ ки Корея ай Москва 6 соат пешай, ай Тоҷикистон 4 соат пешай. Бисёртар саволе ки мешавад дар бораи мо шаҳрванди Тоҷикистонем, чӣ хели Корея бурем. Видео якумда ман гуфта будам ки ҷумҳурии Тоҷикистон шартнома надора ба Корея ки видеора визара барои кори шаҳрвандаи Тоҷикистонда бута. Яъне ин ки муносибати ҳамкорие ки қувваи кори куна надора. Ягона мо ҳаминҷа ҳастем, тоҷикҳои худмон меоянд, бачаҳо ба паспорти тоҷикӣ меоянд ва ё бизнес виза мегиранд, барои як гала документ тайёр мекунанд, як гала документ тайёр мекунӣ, думоҳа виза мегирӣ, $3000 қариб сарф мешавад. Ман намедонам выгодна ҳастай нестай ки бачаҳо меоянд, 2 моҳ местан, 1 моҳи дига продлид мекунанд, баъзеша продлид намекунанд, вале 2 моҳ мера, баъзеша продлид мекунанд 3 моҳ. И вақта кор меёвӣ, мекунӣ, расхода мебурорӣ, намебурорӣ, ман намедонам. баъзе савол бо ҳама хел ҳастай ки мегӯянд мо Москва даем ки паспорти тоҷикӣ дорем. Бачаҳо паспорти тоҷикӣ дорӣ, дар тамоми гӯшаи дунё бошӣ набошӣ, дар Антарктидаи ту, дар Канадаи, дар Австралияи, ту бояд визаи Кореяро бигирӣ, баъд дохили Корея шавӣ. Видеое ки мо карда будем барои шаҳрвандои Русия, шаҳрвандое ки Тоҷикистон ду шаҳрвандӣ доранд, паспорти русӣ доранд. Корея ба Россия ҳамкорӣ дора, оиди бевиза ҳамкорӣ мекунанд, бевиза, ягон виза дар кор нестай, муҳлати 60 рӯзда иҷозат метиҳанд барои туристҳо. Барои ҳаваи мо видео кардем ки гуфтем хай тоҷикҳо бисёранд ки паспорти русӣ доранд, мақсад биёянд, тақдиршона бисанҷанд, меҳнат кунанд, кор биёванд, кор кунанд. бо ҳам хел савол шид ки ту гарантия метии ай таможни Корея гузаштанда. Бачаҳо гарантия, ҳаму гарантияе ки ягон мисол ягон асбоба ай магазин мехарид, 1 сол гарантия метая, ҳавайда даже гарантия местая ки ту мебарӣ ҳаму моли туро айваз мекунад. Мегирӣ мебарӣ, баҳонаша мекова, метия устода, мега баъди 60 рӯз биё, айби худат будай, мега мемон. Мегиранд хита гунаҳгор мекунанд, меган айби худат будай. Хулас наметавам, авайда гарантия нестай, барои авай гарантия ягон чиза нестай бачаҳо. Саволи дигар ҳамихе ки кадоме савол дод ки занакода кор ҳастай, занакодам ҳастай, оиликиш камтарай, занакодам кор ҳастай. Бо савол ҳамихел ҳастай ки ту кор ёфта метонӣ. Ҷада як гап пайда, кор ман ҳеҷ када ёфта дода наметонам. Мақсади видео якумон ҳамин буд ки бачаҳо агар биёянд, иншоаллоҳ ба хона 4 касе агар биёянд, хона мегирем, метиҳемшона, мисол катишон $100-200 дошта бошанд, раҳу рӯра нишон метем, ай куҷо кор ёфтан дар кор, чӣ хел гап задан дар кор, мисол раҳу рӯра хай бо ягон вақтое ки дар мемонанд, иншоаллоҳ ёрдам мекунанд, бачаҳо ҳастанд, лекин кор ёфтанда ҳеҷ када гарантия наметиҳад. Мисоли зинда падари худам омад, ай 2 моҳ ҳамин 40 рӯз кор кард ба фикрам, дигарша кор накард, зад рафт. Барои авай ҳар хел ай одаме ҳастай ки омадагӣ ай пага кор буромадагӣ беоддих, одаме ҳастай ки 1 ҳафта баъд кор мебурад, одаме ҳастай ки 1 моҳ кор кардагӣ нестай. И чизора гуфтан намеша бачаҳо. боқӣ паноҳ ба худо бачаҳо, эҳтиёт кунен, алоқада бошен, подписатся кунен, лайк монен ки бачаҳо бинанд ҳамин ҷавобора. иншоаллоҳ хай бо алоқа даем. Ассалому алайкум.